2 ҳафта боз дар бозори арзи хориҷии Тоҷикистон доллари амрикоӣ камчин шудааст. ҳадиаққал дар 3 бонк ва ташкилоти қарзӣ рӯзи 20 феврал ба Радиои Озодӣ гуфтанд, фурӯши долларро маҳдуд кардаанд. сокинон ва ё соҳибкороне ки ба доллар эҳтиёҷ доранд, мегӯянд дар ин шабу рӯз доллар харидан аз бонкҳо амри маҳол аст. соҳибкороне ки аз хориҷа бор мебиёранд, мисол аз Туркиё, алал хусус фақат бо доллари амрикоӣ истифода бурда мешавад. мисол мо дар як рӯз фақат $200 аз кассаҳои бонк гирифта метавонему халос. ба гуфтаи ин тоҷир, дар ҳолати пайдо накардани доллар наметавонанд молҳои фармоишӣ мизоҷонашонро саривақт аз Туркия ворид кунанд. дар таблоҳои чанде аз идораҳои бонкҳо дар шаҳри Душанбе рӯзи 20 феврал қурби $100 амрикоӣ 943 сомонӣ барои харид ва 944 сомонӣ барои фурӯш муайян шудааст. бонкдорҳо мегӯянд, то замоне ки аксари молу маҳсулот аз хориҷи кишвар ворид мешавад, талабот ба асъори хориҷӣ ҳамоно боқӣ мемонад. талабот ба доллар зиёд аст. Киҳо бештар мехаранд ё мехоҳанд? соҳибкоро ҳозир назар ба мардум соҳибкоро бештар ба доллар ниёз доранд. бонки миллии Тоҷикистон дар посухи катбӣ ба суоли Радиои Озодӣ дар робита ба камчин шудани доллар гуфт, ҳеҷ маҳдудияте дар фурӯши доллар дар бонк ва муассисаҳои қарздиҳӣ нест ва аз рӯи имкониятҳои молиявӣ онҳо бояд талаботи мизоҷонро қонеъ гардонанд. зиёд будани талабот ба доллар ва камчин шудани он дар ҳолест ки тибқи расмиёт ҳам бонкҳои ватанӣ ва ҳам хориҷӣ метавонанд ҳисоби бонкии тоҷирро бо асъори хориҷӣ баргардон кунанд, коре ки на ҳама тоҷирони тоҷик аз он истифода мекунанд. ба гуфтаи соҳибкорон, дар сурати баргардони ҳисоби бонкиашон бо асъори хориҷӣ зарар мебинанд. тоҷирон мегӯянд, бонкҳои Тоҷикистон бо нархи нисбатан арзон сомонии онҳоро ба асъори хориҷӣ баргардон мекунанд, ки бар зарари онҳост.